барномаи имрӯза инглишхонӣ ном дорад. Инглишхонӣ яъне чӣ? Ассалому алайкум дӯстдорони инглишкада. Умедворам ки тансиҳату сарбаланд ҳастед ва орзуи мо ҳам ҳамин аст ки ҳамеша сиҳату саломат ва хонаобод бошед. Ва имрӯз мо рӯбарӯи ҳам дар барномаҳои инглишкада қарор дорем. пеш аз шурӯъи барнома коғазу қалам гирифта омода бошед ва обуна шудану пахш кардани зангуларо фаромӯш накунед, то ки аз аввалинҳо шуда аз барномаҳои нав огаҳӣ пайдо кунед. барномаи имрӯза инглишхонӣ ном дорад. инглишхонӣ яъне чӣ? ин барномаи қоидаҳои хониши англисӣ мебошад. ба шумо зина ба зина тамоми қоидаҳои ҳарфу овоз ва хонданро шарҳу тавзеҳ хоҳем дод. ва корро аз чӣ шурӯъ кунем? барои осонбаёнии дарсҳои инглишхонӣ аз ҳикояҳои китоби The Gift of the Magi and Other Stories-и О. Ҳенри шурӯъ мекунем. биёед ба қисса шурӯъ мекунем. Money Talks. Number 24 Park Street is a big, expensive house. Old Mr. Anthony Rockwell lives there. He worked for many years, and now he has a lot of money. He is old, and he doesn't work. A man drives his car for him. A woman makes his food. A boy brings the newspaper to him. Mr. Rockwell sits in his big chair and smiles. He is a happy man. хонаи рақами 24 Парк Стрит калон ва қимат мебошад. пирамард ҷаноби Антони Роквол он ҷо зиндагӣ мекунад. вай солҳои зиёд кор кард ва акнун хеле пули бисёр дорад. вай пирунсол аст, кор намекунад. марде мошинашро барои ӯ меронад. зане барояш таом омода мекунад. писарбачае барояш маҷалла меорад. ҷаноби Роквол дар курсии калони худ нишаста табассум мекунад. ӯ як марди хушбахт аст. хуб тамошобинони азиз, ин ҷо мехоҳам ба шумо якчанд қоидаҳои хонишро ёдрас кунам. бубинед, калимаи number аз ҳарфҳои N, U, M, B, E, R сохта шуда аз ҳамсадоҳои N, M, B, R ва садонокҳои U, E иборат мебошад. биёед бубинем ин ҳарфҳо ин ҷо чӣ овозҳоеро медиҳанд. ҳарфи N овози неро дод, мисол дар калимаҳои next ва new. ҳарфи U овози A-ро дод, мисли дар калимаҳои summer ва sun, чунки дар ҳиҷои баста ҳамин овозро медиҳад. ҳарфи M овози м-ро дод ва ҳамеша м хонда мешавад, мисли дар калимаҳои mother ва money. ҳарфи B овози б-ро дод, мисли дар калимаҳои boss ва bat. ҳарфи I овози э-ро дод, мисли дар калимаҳои November ва other, чунки дар ҳиҷои баста ҳамин овозро медиҳад. ҳарфи R овози р-ро дод, мисли дар калимаҳои winter ва together, аммо онро пурра талаффуз намекунем ва агар талаффуз ҳам накунем хатое нахоҳад шуд. ва ҳар гоҳе ҳарфҳои зеринро дар ҳамин мавридҳо вохӯрдед, пас бидонед ки аксар вақт ҳамин овозҳоро медиҳанд. ва фаромӯш накунед ки истисно ҳамеша вуҷуд дорад ва дигар қоидаҳои ин ҳарфҳоро
дар мавридҳои гуногун шарҳ хоҳем дод. аз худованди меҳрубон илтиҷо дорем ки тамоми беморонро шифои комилу оҷил диҳад ва тоҷикистони азизро аз ин бало бираҳонад. ин вирус вируси кушанда нест, набояд ҳаросид ва ҳамон тавре зист ки шоистаи зиндагист. танҳо як муддат дар хонаҳо бимонем ва худу наздиконро эҳтиёт кунем.